дӯстони азиз, пеш аз навора сар кардан ба шумо як канали бонуи ҳунарманда, канали кулинария кушодагиян, модари 4 фарзанд, бениҳоят пухтупазҳои хушрӯ мекунанд, ҳунари худшона ҳама намуду пухтупазошона хӯришҳои болаззат тайёр мекунанд. Тамоми намуди шириниҳо, чизе ки дар ҳамин рӯи экран дидестен, ҳама маҳсули дасти худшонанд. Бениҳоят чизҳои болаззат, салатҳои ҳар хела тайёр мекунанд. ҳатман дар омада аз номи канали Мама Лайф салом расонен. Силкаша дар комментария закрепид мекунам. Аз номи мо салом расонен. Дӯстони азиз, бениҳоят шод мешавам. Як бонуи дигарам дастгирӣ кунем. Бонуи ҳунармандан. Ҳама ҳунарҳое ки дар худшон доранд баҳри шумо пешкаш кардагиянд. бо нозукиҳош чизе ки намефаҳмем бо дар комментария нависен, ҳатман ба шумо ҷавоб мегардонанд. ҳар як хӯрокҳои бо лаззате тайёр мекунанд. хутон дароем бинен, баъд мефаҳмен. бениҳоят ма дар каналшон маъқул шуд. айдинара ки канали ҳамиёра тамошо кардестам, пухтупазҳои беҳтарин доранд. ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадин ҳама каса ба канали мо. имрӯз барои шумо як намуд рулети красный бархат меган омода мекунам. тамошо кунен. бениҳоят осон ва бо лаззат десерти знаменитӣ ҳам гӯем мешава. барое ки ҳамихел красный бархат торча мешава, пирожниша мешава. якчанд вақт дар ютуб знаменитӣ шуда буд ҳами пирожни торт, рулеташ. тамошо кунен, рецепташ осонакай. иҷода мода дар кораи 4 дона тухм, 1 пиёла шакар. тамошо кунен, камтарак намакам андохтум, қати тухм камтар мезанам ба миксер. 4 дона тухму 1 пиёла шакара ва камтарак намак то ҳами сафед шуданаш. вақте ки сафед мешава, бинен чӣ хел худаш маълумай. ҳами миксер ки скоросташ паст боша, бо бисёртар вақтҳо намегирад. скорост баланд боша, ним пиёлаи дига ширу ним пиёлаи дига равғани алейна андохтам. намихел як қошуқча камтар, як қошуқи калон камтар аз рихлитил, 2 қошуқ какао, 1 стакан орд ва разрихвай. краситель 1 пачка ма андохтам. хай бо гелви краситель дошта бошен, дар даруни ҳамун теста меандозен, сирхак мекунам. хай бо бинен камтар сирхӣ шуд, бо камтари дига меандозен. ма орд 1 стакан гирифта будам. бо камтараки дига дар пиёла орди хали елакча гузарондагӣ тайёр мондум ки агар ки камтар сустари бад боша, тестамон бо ҳамроҳ мекунам, барое ки ҳами орди ками бадшам бо хали падём наметиҳад. бисёри бадаш бо сахти бад мебияд. инами ҳамаи красителя андохтем ки сирхак шава. 1 пачка красител басай. инами дӯстони азиз, дар ҳарорати 180 градус духовкада мемонем. рулети мо агар бисёр тухм кунем, хай баланди ғавси бад мебиям. ҳами 4 тухма басай. муҳим ки камтарак абъём тия. бе абъёмшам бо безебай хали дилаҷиқи хушрӯ намебиёда. агар ки ягон норасоӣ даруна шуда боша, ё орди кам боша, падём наметия, ё ордиш бисёри бад боша, бо сахти бад мебиёд. ҳамаша норма қати андохтан дар корай. намихе гармогарм ай духовка гирифтем. ҳам полотенца, ҳам ҳамо коврики ки барои мепухтагӣ дар тагиш будагӣ қати сразу товуш додам. иҷода крема тайёр мекунем. сливки қати 200 грамм сливки гирифта будам. хиёлам ки камтарай бо ҳамроҳ мекунам. баъди сахт шуданаш сметана қати. намихе 200 грамм сливкира меандозам. 1 пачка сахарни пудра 100 грамм дора ҳами ҷаҳози пачкашда. ҳамаша меандозам ки креми ширинаки хушрӯ биёяд. ва пакете ки майдара дидестен, загуститель для сливка. аку гуфтум яке сливкамон ғавс нашава, сахтак нашава, ва загустителя меандозам ки сахтак биёяд крем, барое ки торждам гул мондан дар корай. бо сусти бадаш хе айлавои ҳами рулет меброя безебай.
ҳай меша гуфтум барое ки хеле скорости миксер ки камтар сис боша бисёртар мезанем. Аввал оста скоростша мемонем ва оста оста баланд мекунем ки сахт шавад. Не ки бисёртар мезанем. хеле 1 минута сахт намешавад. сливкирам холодильникда мондаги будам ва ҳами косае ки кремка дестем ирам холодильникда буд. венчикои миксерам да холодильник буд. пешаки я ним соат пешаки монда будам. сливки хай да холодильник буд. баъд камтар дига ма сметанаи 20% доштам ҳамроҳ кардам. барое ки кремо сахт шудагие бо камтара гуфтум яке намераса без иқа сметанаам ҳамроҳ кунам бо камтар ҳам крем бисёр мешавад ҳам серкрем хушрӯяи бисквита. питатса ки кунам ҳамаи кремша худашда мекаша бисквит. бениҳоят ба мазза мебояд. ина дӯстони азиз тамошо кунед. ина хунук ки шуд бисквита мекушоем қолаб гирифтагие. крема мешаке. ма ягон хел қандоб ягон чиз накардам. барое ки ҳами қаймуқа хушрӯ мекаша крем. ака торт нестае ки қабатош хеле ғавзтар боша чӣ кунам? камтар қандов кунам барои вай питатса карданаш. и худаш тунукакай рулет. ҳами крем қати худаш питатса мекунам. дӯстони азиз ба трайфла гуфтан якта комментария шуд ки трайфла тайёр кунем ва интизорем ва да стаканчик боша. ҳатман ма трайфла стаканчикои амхали одноразови барои тайёр кардани трайфл мехарам. баъд шумода нишон метиҳам. оли кондитерский магазин нарафтам. ҳатман ки равам стаканчикои сафеда ки одноразови мехарам барои трайфл. иншоалло дар влогои оянда ҳаракат мекунам ки нишон тиҳам. осонакай трайфлам. инам хемеша дӯстони азиз ӯ тарафаш ки камтар хеле сахттар буд буридумаш бо да поднос чен ба чен шуд. инам хемеша ва кремшам бинед чӣ хел сахтаки хушрӯ шуда. ҳами сливки маззаи қаймуқи хеле дар душанбе мехарем қаймуқи 45% ҳамун маззара дорад. вақти сустарай вақти мезанем хеле сахт меша бо хай сметанаам ҳамроҳ кардагиам беҳад ба мазза мешавад. ина тамошо бино ҳам кремша хела питатса кардагия неким 1 соата ма буридумша гудако ждат намекунанд ки бисёртар биста. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. имрӯз уже як шом шудестай магазин рафта будем. овози шамола фаҳмидеста бошед, барфа дидем. то ҳозира барф задеста буд. барф қоқай шамол сахт мешава ранги қим борям хе мепара хок бори барфи қоқакие. хона омадестем ам хе хунук. намираҳда қариби хона омадем магазин харид кардам. бози хона равам нишон метиҳам. дӯстони азиз омадем ай магазин дара гуфтум қасёмка мекунам гап мезанам. як намуд хунуке ҳаст ки шох меша дастадам. ай телефона буровардам перчатки як надорум дастам сухтай кад ки хунукира гуфтум хай мерам харити нест кам тарака я нишон метиҳам. тухм гирифтем. тухм рӯз ба рӯз қимат шудестай. ҳозир гирифтаги мода қариб 35 сомон 36 сомон ботами ячекаша гирифтем. 30 дона дора. қимат 1 сомону 30 дирами боша. беҳад қимат шуда. баъд гирифтам шакар. хакар всегда паз мекунем. шакар бисёр тез мерава. 2 кило шакар гирифтам. ба и дафъа хали колбаса гирифтам. пастайнами ҳалол навистагиша мегирам. ака ира дидам ки хали майдаак хай нархшам средни маъқул шуда. амқаш 20 сомон. 20 сомон гуфтам хай бея бораи хали бигирем кучтаре. якм бораи гирифтам. бани хали қанда гирифтам. хай и вафли хали вафли буда як шоколадни ба мазача. не уже кушодиам буда кохордиам. то васиёмка мекунам ки амара мехрад. томатни паста гирифтам. дина рафтам пеш магазини пеш хонаи тамай дача гирифтам времена даже да томатам ҳалол навистаги тамошо бино.
ҳалол. Гирифтам томат, хай томаташ 14 сомон будай. Иҷа бо аксеш да, агар қимата 18 сомон 20 сомон. Ба гирифтам занҷабил, переци горкиша гирифтам. Беҳад ман нағз мебинам. Хай хали переци малоти гирифтам барои даруни ами фарш. Хай бисёр чизо да ман меандозам. Ята зелёни гороши гирифтам. Баъд гирифтам орд бо ордои хали макфа камтар арзон шуда. Ками уқаям неми камтарак. Баъд хлеб, как всегда хаем брем, ами хлебои завод бория, хали ҳастай хлебои ки мулоим ранги булучка, и хали нестай. И камтар хали мазаш аҷоиб ба мазаакай. Баъд картошка гирифтем. Хай картошка ози модам қимат шудаге 6 сомон. Картошка гирифтем. Инам хариди камтар академ, ака охири мо шудеста, хай чизое ки необходими надоштаги ма рафтам гирифтем. Бо иншоалло ки охири модан насиб боша, бо харидҳои калони бисёр мешава. Намха дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои комментариҳои хубтон. Ва бо як чиз гуфтанӣ будам ки ҳами кадом канале ки ман реклама мекунам, ҳазор раҳмати калон, одамое ки медароянд да видеои ҳаваёт, суханои нағз менависанд, айно мо салом мерасонам. Бениҳоят шод мешавам ки як каси дигарам дастгирӣ мекунен, меҳнат мекунам, ва ёрам влог мекунам, видео мекунам, пухтупаз мекунам, шумо дастгиришо мекунед. бениҳоят бо айноми канали ма дар рекламаи канали ма ҳастай шод мешавам ки ҳамихе дастгириёро шумо фаромӯш намекунед. Бо мо бошед. Як комментарияро хондам дар таги видеом дар бораи маргарин буд. Гуфтанд ки маргарин ҳаромай. Ҳамун рӯз бозиқ шудам, гуфтам ки маргарина ма истифода мебарам, мехӯрем. ҳама пухтупазо бе маргарин намешава, охе истифода мебарем. Маргарина баъд ма дар ҳамун магазин дида будам ки ҳалол навистагиай. Баъд мегум ки то ҳама чиза ҳози ҳалол навистагиай. ҳайрон шудам ки акхай ҳаромам ки боша, мисол баъзе ҳамин чизо ҳаромай, зиқ мешавӣ ки хай чизи ҳаром хӯрдистам бо виҷдони одам намебардора. Барои ҳамин бо дида маргарина ки ҳамин ҳалол буд дар магазин гирифтам, хай қаша истифода бурдагим қаш дора. Барои ҳамин нишон доданиам дар ҳамин подписчикое ки навистанд ки маргарин ҳаромай, дӯсти азиз, хоҳар мешен, апа мешен, инамихе ҳозиро маргарино да ҳалол навистагиянд. мумкин бо боша маргарини ки ҳалол нанавистагиянд. Ма хай ҳаракат мекунам, кӯшиш мекунам ки ҳалол будагиша бигирам. Бо зиқ мешавам ки хай ҳамин комментария да гуфтам хай барое ки ҳамаи мода дар кори занҳо да ки пухтупаз мекунем, и хали ҳалол ҳаром бояд мо донем, ҳар як мусулмон донем ки хай чизе ки хӯрдестем пешакӣ бихонем, бо чизе ки намедонем хай бо як кас дига гӯя хеле савоб мегира барои мо. Ман хай дидам ки ҳалол будай. Хай бо шуморам аҳамиятиен ки ҳалол навистагиша гирен. Хай бо як каси як чиза медона ки ба мо меган, менависа. ҳазор раҳмат ки барои ки ҳамхали нисбати дини худмон чиқар аҳамият метиҳем барои ҳалол ҳаром будагиш. раҳмат ба ҳаматон дӯстони азиз барои комментариҳое ки нағз менависен. бисёр миннатдорӣ аз шумо ҳаст. ҳар яки шумо миннатдорӣ баён мекунам ки ҳамхел суханҳои нағза барои мо дареғ надониста вақти хитона сарф карда менависен. ҳазор раҳмати калон. камтар дар бораи маргарин маълумот буд. хай бо шумо аҳамиятен ҳалол будагиша гирен, барое ки бисёр вақт ҳози чиз да боварӣ кардан дар кор нестад. хай бо намедонам ки обработка мешава. суханои бобои ҳоҷи мирзоам ки гӯш кардагем, чанд чиза барои мармелад гуфтагем, обработка мешава, ҳалол мешава мегам. акн намедонам, бо худованд худаш медона ҳамаша. ба ҳамин влога ба охир мерасонам. дар паноҳи худо бошен то наворҳои оянда.